Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Баҳри шумо электроскутерҳо ва электромопедҳо, дӯсто, дар Сомониёни азизи мо ба фурӯш омодагӣ аст. Ин электроскутер мегӯянд, ки электромуравей мегӯ, чӣ мегӯд, грузоподъёмность аш 700 кило аст, дӯстони азизи мо, ва аккумулятори ӯ бошад 72 ампер аст. Ина аккумулятори оригинал задагӣ аст ин ва инчунин запаска дорад ва программаи ӯ бо забони русӣ аст. Инчунин дар ваяш магнитофон низ мавҷуд аст. Нархаш бошад 14 000. Бо хай, агар харидоро ҷалтан бошанд, агар савдо мешавад. Ва инчунин дуюмин электроскутер, электромуравей, ин грузоподъёмность аш 500 килограмм аст, аккумулятораш 60. Ин программаш бо забони хитоӣ аст, дӯсто. Ин 12 500 бо савдо мешавад, касе харидор бошад. Ва инчунин электромопедҳои худ барои хурдсолон, ане ки шахсиятое ки фарзандонашон дар ҷои дурдаст ҳастанду ба самти мактаб рафтан ва танқисӣ мекушанд, метавонанд анамин чиза. Хело чизи хуб аст, тақрибан 40 километр роҳа тай мекунад ва инчунин дар рӯи чил мерад, на ба монанди он скутерҳое ки бо суръати баланд ҳастанд, хелео садама мебинанд. Албатта, метавонед харидорӣ кунед аз ҳамин гуна электро велик ҳо, дӯстон, электроскутерҳо. Мана, бибинед, ин европейский стиль аст, дӯстон. Якумаш 4000, ина 3500 боз савдо мешавад. Дӯстон, касоне ки харидор бошед, 40 километр ба ҳузур роҳро тай мекунад. Метавонед барои фарзандҳо, барои хусусан мардуми Меҳробод, ки мактабҳошон каме дуртар аст ё ки дар саҳроҳо зиндагӣ мекунед, мактабҳо дуртар аст, метавонед барои фарзандҳо ҳамин гуна электро скутерҳоро харидорӣ кунед, ки бехатар ҳастанд. Ҳоло рақами телефон барои шумо мегузорам, ҳатман занг мезанед, касони харидор, бо савдо менед. Дӯсто, телефон барои тамос 92 04 02 554. Дӯсто, бо информатсияи аниқу дақиқашро шумо аз соҳиби ана ҳамин муравей ё ин ки электромопедҳо мефаҳмед. Дӯстони азиз, чӣ нозикиҳои дигар низ дорад. Ҳатман занг занед, то ки аз ҳамин гуна электро муравей ё ки электроскутерҳо бохабар шавед, на ин ки рафта дар шаҳру дар дигар ҷо овардан. Албатта, дар ҳамин қарор доранд ин электроскутерҳо дар ҷамоати Масҷо, колхози Сомониён, дӯстон.